салом ва дуруди бепоён ба кулли бинандагон. азизони дил, тавре ки ҳаме мо шумо огаҳӣ дорем, дар паёми имсолаи хеш асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, рушди соҳаи маорифро ҳамчун як соҳаи афзалиятнок бори дигар таъкид карда ва ҷиҳати рушди соҳаи маориф дастурҳои хоса доданд. бо назардошти ин донишгоҳи миллии тоҷикистон низ тасмим гирифтааст ки ҷиҳати фаҳмондадиҳӣ ва ташвиқу тарғиби соҳаи маориф, муаррифии дастовардҳои соҳаи маориф дар даврони истиқлолият ба шаҳру ноҳияҳои кишвар гурӯҳҳои кориро сафарбар намояд. ҳамин аст ки имрӯз гурӯҳи корӣ дар ноҳияи варзоб қарор доранд ва мо аъзои гурӯҳи корӣ рӯз сӯи шаҳраки Тагов ва ҷамоати деҳоти деҳмалики ноҳияи варзоб дорем. роҳе ки мо рафта истодем воқеан солҳои қаблӣ бисёр мушкилиҳои зиёд дошт ва имрӯз ба шарофати сиёсати хиратмандонаи роҳбари мамлакат ки ба рушди сайёҳӣ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир намуданд, шароити роҳ беҳад хуб аст ва мо озодона ва бемамоният метавонем ки то охирин деҳаи ҷамоати деҳоти деҳмаликро дидан бароем. рафтуҳои мошинҳо бозгӯи ин аст. солҳои қаблӣ дар ин роҳ рафту омади мошинҳо бисёр ҳам мушкил буд. дар ҷамоати деҳоти деҳмалик алҳол мулоқоте бо мактаббачагону бо аҳли ҷамоатчигӣ доир карда хоҳад шуд ва оид ба банду бастҳои паёми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ ки 21 декабри соли 2021 ироа шуданд суҳбате барпо хоҳад шуд. боварӣ комил дорем ки суҳбат дар суҳбати ошкоро баргузор мешавад ва ҳамзамон кулли хатмкунандагони мактабҳои таҳсилоти миёнаи умумии ҷамоати деҳмалик ва шаҳраки Таговро барои тайёр шуданашон ба қайдгирӣ дар маркази миллии тестӣ корҳои фаҳмондадиҳӣ хоҳем гузаронид. бинандагони азиз, роҳе ки мо рафта истодем роҳ ба сӯи мавзеи Сафеддара аст. мавзеи Сафеддара мавзеест ки бо ибтикори соҳибкорони ватанӣ бисёр ҳам зебо ва озода шудааст ва имрӯз сайёҳони дохилию хориҷиро қабул карда истодааст ва шумораи зиёди сайёҳонро мушоҳида карда истодем ки озими Сафеддара барои лижабозӣ ва дигар бозиҳои зимистона ҳастанд. дар мактабҳои таҳсилоти миёнаи умумии ҷамоати деҳоти деҳмалик ва шаҳраки Табоб тасмим гирифтаем ки оид ба дастовардҳои донишгоҳи миллии Тоҷикистон дар замони истиқлолият ва ҳамчунин нақшаву чорабиниҳое ки аз ҷониби ректори донишгоҳи миллии Тоҷикистон муҳтарам Қобилҷон Хушвақтзода, доктор илми иқтисод профессор таҳия гаштанд ва ҷиҳати амалисозӣ бояд ки тамоми устодону донишҷӯён камари ҳиммат банданд сухан хоҳад рафт. боварии комил дорем ки кулли довталабоне ки имсол ва солҳои оянда донишгоҳи миллиро интихоб мекунанд хато нахоҳанд кард, зеро имрӯз дар тамоми соҳаҳои хоҷагии халқи ҷумҳурии Тоҷикистон мушоҳида кардан мумкин аст ки кулли кормандон дастпарварони донишгоҳи миллии Тоҷикистон ҳастанд. аз ин нигоҳ мо ба он назар ҳастем ки донишгоҳи миллии Тоҷикистон ҳамчун донишгоҳи низомсоз дар соҳаи маориф ва махсусан дар соҳаи таҳсилоти олии касбӣ мебошад, зеро бештари дастпарварони донишгоҳи миллии Тоҷикистон имрӯз дар муассисаҳои олии касбии ҷумҳурии Тоҷикистон ифои вазифа менамоянд.
мусаллам аст ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои маъзами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пайваста аз рушди соҳаи маориф таваҷҷӯҳ карда ҳамзамон донишгоҳи миллии Тоҷикистонро ҳамчун бузургтарин маркази таълимӣ ва илмии кишвар буданашро ҳамеша баён медоранд ва иброз медоранд ки дар омода намудани кадрҳои баландихтисос барои кишвар хизматҳои шоистаро донишгоҳи миллӣ адо намудааст. ҳамзамон хатмкардагони донишгоҳи миллии Тоҷикистон имрӯз дар идораву муассисаҳои гуногун ифои вазифа менамоянд. ғайр аз ин пешвои муаззами миллат иброз медоранд ки мояи ифтихору сарфарозист ки ман низ хатмкардаи донишгоҳи миллии Тоҷикистон ҳастам. аз ин рӯ барои ҳар як фарде ки барои ҳар як хатмкарданае ки донишгоҳи миллии Тоҷикистонро интихоб мекунад, ин мояи ифтихор ба шумор меравад. нак ба мактаб наздик шудем. бо ҳамин як сухан сабти ин лаҳзаинаро ба анҷом мерасонем. довталабони азиз, ба маркази миллии тестии рафта дар нуқтаҳои ба қайдгирӣ таҳти рақами 001 ихтисораи донишгоҳи миллии Тоҷикистон, донишгоҳи миллии Тоҷикистон бо ихтисораи ДМТ-ро интихоб намоед. шумо бурд хоҳед кард.